салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як печени осонак ва камхарҷро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печени ба мо лозим аст орд, крахмал, разрехител, маска, 2 дона тухм ва какао. Дар аввал мо крахмал, орд ва 2 тухмро мегирем. Каме разрехителро якҷоя мекунем, пас он маскаро андохта хамирро тайёр мекунем. ҳамин хел хамирро тайёр кардем, ба 2 қисм ҷудо мекунем. хело печени резонак меояд. ҳамин хел якташа тайёр кардем, ба ясу мегузорем. дуюмашро какаоро меандозему, як қошиқ какао. боз ҳамин хел давом медиҳем. ҳамин хел шуд. мегирем ба муддати 10 дақиқа мегузорем ки дам гирад. 10 дақиқа гузашт. ҳамин хел мегирему тунук мекунем. на он қадар тунук. ҳамин хел бо қолаб ҷудо мекунем. ва мобайнашро ҳамин хел сурох мекунем. дар тафтон ба муддати 20-25 дақиқа мегузорем. дуюмашро низ ҳамин хел тунук карда инашро мобайнашро сурох намекунем. шоколадни ҳамин хел яктоаш пухт. дар ин ҷо шоколад истифода бурдем. онро гирифта дар микроволновка ҳамин хел об мекунем. ҳамин хел шоколадниҳояшро гирифта дар рӯяш шоколоди обшударо мемолему. аз сафедаш ҳамин хел мечинем. дӯстони азиз, хушомадед. касе тоза ба канали мо пайваст шудааст, хушомад аст. хеле миннатдорем. умедворем ки то охир бо мо мемонед. ҳамин хел гирдҳояшро дар ҳамон шоколоди обшуда мемолему. дар кокосови стружка ҳамин хел ором медиҳем. дар ин ҷо мо аз кушони молоко истифода бурдему. аз ранг барои хӯрока ҳамин хел розви кардем ва орро додем. ҳамин хел тайёр шуд. шумо метавонед шоколадни орро диҳед ба хоҳиши дили худатон. хело бомазза. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.